ҳамдорон азиз, ассалому алайкум. 12 май соли 2026 қарор дорем дар ноҳияи Данғара дар як аз боғҳои замонавӣ бо истифода аз обёрии қатрагӣ. дар ин ҷо чӣ хеле ки мебинед қатор гелос шинода шудааст ва бо навъи скина мебошад ва ба шакли испански буттаи испански куст ба шакл медароранд. инро ба шакл дароварда рафта истодаем ва ин худо хоҳад ниҳол расо ҳозир ман мепурсам, ака ин чанд сола шуд кай шинонда буде? 3 сола. Имсол 3 сола мешавад то охири сола. Саршавии 3 сола гашт, барои вай набаста аст. Як дона бастага ҳозир нишон диҳам ба шумо. Як дона баста аст мана. Дидед? Як дона бастагӣ дар Данғара боғ намешад, дар Кӯлоб боғ намешад, дар уҷ намешад. Меҳнат кунӣ, дар ҳама ҷо мешад. ҳозир ҷавонмардҳои Данғара бинед чӣ хел боғҳоро обод карда истодан. Як заминҳои мана ҳамин хел чӣ буд? Заброшени, пур аз алаф аз қади одам баланд мебурояд. Бинед. Лекин ҳаминро ҳамин ҷавонмард гирифта оби қатрагӣ карда шинонд. ҳамин дӯстони ман ташкил карданд, аз лаборатория оварда ҳамин скинаро шинонданд. ин скина худгардонкунанда аст. худо хоҳад соли оянда аллакай ин нағз дар баҳра медарояд. як роҳат кунед дар кори бачаҳои Данғара, ҷавонмардои Данғара анам хел боғҳо обод карда метавонанд. дидед? барои обод кардани боғ чӣ дар кор? барои обод кардани ҳамин хел боғҳо ҳисси ватандӯстӣ дар кор. якум ки ватанро обод кунем, ба дастари мо ба бачаҳомон монад, набераҳомон. дуюм сабру тоқат, меҳнат ва сарфи маблағ. ҳастанд ҷавонмардое ки маблағашон ҳасту сарф намекунанд. лекин ҳаст ҷавонмардҳое ки медонанд ки маблағро ба он дунё бурда намешавад, дар ҳамин дунё сарф мекунанд. чӣ хеле ки дар деҳаи Чорбоғ, ози баромади Чорбоғ бародарҳо Кароматло ва Неъматулло сохта истоданд. роҳро қариб 1 километр роҳро аз ҳисоби худашон асфальтпӯш карда истодаганд ки вай миллион доллар меистад. пулро ки бо худ бурда намешавад, дар ҷамъият, дар хайру саховат сарф мекунанд. ин ҳам як хайру саховат аст. ин ҳам як боғ обод кардан. ҳамидорон азиз, шумо ҳам ягон тавтон дер накунед, созед, боғҳо обод кунед. дидед, ин роҳат мекунед омада. як ҷаҳон ташаккур ба бачаҳои Данғара.